Аби то 1 сол пас гарени бад мешава. Оянда бародаро ҳама онлайн мешава. Ин бозор, мозор, ака биё илтимос ҳама айбайн мерава. Дӯстони азиз, имрӯз мо Садовод омадем. Ҳоло аз пеши як точкаи шогирдамон гузашта истодем ва хостем ки аз аҳволаш пурсем чӣ ҳол дорад, бисёр курсҳои моро гирифтага аст, чӣ результат дорад. Ҳоло медорем ва пурсон мешавем. Как раз худаш дар ҳамҷо будааст. Ассалому алайкум хай. Ва алайкум ассалом. Саломатон аст, коро хуб. Камера карда истодем. Салому алайкум бародаро. Тинч. Ина Хайриддин дар Садовод ина чизоро мефурӯшад. Биё хай микрофонамонем. Камтар яду сухан кун. Гап нест ака. Бародаро ҳама тинч. ҳамун Хайриддини пешина. Чӣ мефурӯшӣ? Ина камтар дар бораи бород маълумот. Ака, бори мо ҳама спортивни. Бори спортивни, куртка, штани, ҳам хеле чизо ака. Фурухта истемози алҳамдулилло. Аввал салюда будем ака. Складози алҳамдулилло точка гирифтем. Ҳозир аснои куҷо ки бисёр фурухтаси чӣ хел? Онлайн ака. Telegram, контакт, Авито ака. ҳам хеле Авито ҳам гирифтаги буд. Ҳама курсҳои моро пастен мегирад. WhatsApp, Авито ҳама курсҳоро гирифтагим. Алҳамдулилло результат конкрет аштага. Ҳозир масъалаи Авито чӣ хел рафта шудааст? Масъалаи Авито ака зур рафтаст. Баъди курса гирифтем. Нав сар кардем. Авитора курса харидем, хондем. Ам курс чӣ? Ягон чӣ фаҳмиди? Ягон плюсо дорад? Ягон минусо дорад? Ака ҳуй кардем, уже отзифомо қариб 60 та отзиф шидаги ҳозир. Алҳамдулилло. Отзиф чиха бисёр бара ҳам хазур мешава ака. Ай курс хеле чизо муқтем ака. Нозукиё шавҷа функсиё, секрето. То барои чӣ амин сол якум бор вақти курса гирифтӣ, баъд дига ҳама курсҳои моро мегирӣ пастяни. Пеш аз курса гирифтан чӣ хел фикр доштӣ? Баъди курса гирифтан барои чӣ пастяни курсҳои моро мегирӣ? Ҳам мардуми худмон чӣ мегам? Мегӯяд чо мекунӣ? Биё наги ҳам курс шидар куране ки хенеста курс мақсад уха $1,000,000 наместа арзона мегирӣ. Результатош, функсиёш, секрето бисёр айда уҷа. Бисёр чиза мо худмон намедонем уҷа медорем. Мақсад бо ҳаста видео, пидеоно худ видео метико ака, бо видеои бонусни видео дора ака, муборис дагдрини курсо ака. Бачое ки мисол оянда кор кунен чӣ гуфтани ҳастӣ? Оянда бародаро ҳама онлайн мешава. Ин бозор, мозор, ака биё илтимос ҳама айбайн мерава. Ҳама Авито 1 сол пас гарени бад мешава. Telegram, контакт ино вапшебо. Ҳама онлайн мешава бародаро. Ози савдои Садовод чӣ хел? Ба фикри ту даруни Садовод мисол мардум Садовод ака оптим созай. Мо основной оптимем штукаки на мардум мегзаран нест. Фақат Авито да савдо мекунем штукаки. Штука Авито. Чем иҷа да Авито қиматтар мефурӯшем ака мо. Чем да иҷа. Авито да барои заказ дигар маркетплейсо ҳам ҳастина? Маркетплейсо Telegram ҳам курсоро харидаги ака. Контакт, ина WhatsApp нидавна бухаридем. WhatsApp ҳам хубе ака. Секрето фишко дора. Беҳтарин. Барои подписчико ягон скидка, ягон аксия ҳаст? Барои подписчико шогирдо ака мубориз бошен. Иншолло ки арзон скидка то мекунем ки дар Авито фурӯше, дар Telegram фурӯше. Мақсад пул кор кунем. Яка пасташикои боваринок Хайриддин хай рақамошам мемонем, точкашам мемонем. Точка тая бургавзан чанд? Точкам Садовод бародаро 22 лина 23 павильон Эрви. Ҳо, мебиен амиҷа оптим бора мегирем набарем мефурӯшем. Ягон кас бор дар кор шуд метавонен харидорӣ карда дар Авито ва дигар социални сетҳо дар маркетплейсҳо фурӯшен. Барои кор хуб ака ҷон, ҳазор раҳмат шумо ака. Агар шумо ҳам мехоҳед ки мисли Хайриддин курсҳои моро гирифта, тиҷоратҳои худро оғоз карда ба результатҳои хуб расед ва бизнес кунед, марҳамат ба менеҷери мо муроҷиат кунед ва маълумотҳои бештарро оиди курси мо гиред.